дар дунёи мо бисёр ҳастанд он чизҳои ғайриоддие ки ба чашми оддии мо наметобанд. Ҳамада салом дӯстон, бо шумо аз канали Азам блог ва боз якчанд ролики даҳшатовари дигар баҳри шумо. Марҳамат, тамошо кунед. чизе ки дӯстон шумо дар ин ролик мебинед дар ҳақиқат шуморо ба фикр меорад ки оё динозаврҳо зиндаанд ё ин ки на. дар ин ролик автор нишон медиҳад ки ӯ худаш бо дасти худаш як бачаи динозаврро қапидааст. дар ин ҷо дӯстон танҳо ду вариант аст, ё ин ки ин роликро хелон хуб монтаж карданд, ё ин ки ин ролик ҳақиқат дорад ва ин динозаври хурдакакро дар кӯҳҳои Зеландияи нав ба навор гирифтаанд. вобшим дӯстон, шумо ба ин ролик бовар мекунед ё ин ки на, ин дар дасти худи шумо аст ва фикрҳои шумо оидин дар комментария. ин ролики хелом аҷоибро бошад дӯстон. соли 1935 дар Япония ба навор гирифтанд. дӯстон, чӣ хеле ки мо дида истодем, дар ин ролик одами азимҷуса аст. ва боз мо видеороликҳоеро дидем ки дар он ҷо археологҳо устухонҳои одамони азимҷусаро пайдо карданд. лек дӯстон, ягон одам фикр намекард ки одамони азимҷуса то асри 19 омада расанд. аммо дар бораи ин видео бошад дӯстон, монтажёрҳо мегӯянд ки ин видео умуман монтаж надорад, яъне ин ки ҳақиқат дорад. ва ҳатто дӯстон, ман худам фикр мекунам ки ин ролик дар ҳақиқат ҳақиқӣ аст, барои он ки дар он вақтҳо технология ба он дараҷае пеш нарафта буд ки ин гуна монтаж кунанд. ин чизи ғайриоддиро бошад дӯстон, як моҳигир дар вақти доштани моҳӣ ба навор мегирад. ӯ худаш мегӯяд ки ман танҳо барои гирифтани моҳӣ рафта будам. аммо дӯстон, бинед ки ба чангаки ӯ ба ҷои моҳӣ чӣ меафтад. ин моҳигир худаш мегӯяд ки вақте ки ин ба чангаки ман афтод, ман хело ҳайрон шудам. вақте ки ман инро аз об ба берун баровардам, ӯ худашро беҷон нишон дод. аммо вақте ки ман хостам курчоки моҳигирро аз доҳони ӯ гирам, ӯ доҳони худро кушод. вақте ки ӯ доҳони худро кушод, дандонҳои ӯ на ба мисли моҳӣ, балки ба мисли вампир буд. ваш дӯстон, шумо худатон тамошо кунед ва бисёре аз одамон мегӯянд ки ин мутант аст. аммо ба гуфти шумо дӯстон чӣ? фикрҳои шумо оидин дар комментария. ин видеоро бошад дӯстон, ду ҷавон дар назди церкв ба навор гирифтанд. онҳо мегӯянд ки мо танҳо худамонро ба навор мегирифтем ва вақте ки мо камераро ба тарафи осмон гардондем, чизе ба мисли одам дар осмон парвоз мекард. соҳиби ин ролик мегӯяд ки ин чизи хелом аҷиб дар гирди ин здани тақрибан 10 дақиқа истод ва баъдан нопадид шуд. бисёре аз комментаторҳо мегӯянд ки гӯё ки ин фаришта бошад. аммо ба гуфти шумо чӣ дӯстон? ин видеои хелом аҷиб бошад дӯстон, дар вақти хелом кӯтоҳ дар YouTube просмотри хелом зиёдро ҷамъ кард ки диққати одамонро ба худаш ҷалб кард. дӯстон, ба гуфти шумо ин чӣ аст, барои он ки ин ба ягон намуд ҳайвони обӣ монандӣ надорад. ва дар ҳамин ҷо навор ба охир мерасад. лек дӯстон, тақдири ин ҷонвар чӣ мешавад, инашро ҳеҷ кас намедонад. ва бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид дӯстон. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ.